Ҷои ғариб, ҷумъаи саид муборак. Салому алайкум, бачаҳои ғариб, ба шумо дар рӯзи ҷумъаи саид чӣ гуфтанӣ? Ва алайкум салом. Ба бачаҳои ғариб гуфтанем, ки рӯзи саиди ҷумъа муборак. Салому алайкум, бародар, барои ғариббачаҳо чӣ гуфтанӣ дорем? Ва алайкум салом. Барои ғариббачаҳо гуфтанем, ки рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Зинда бош, бародар. Салом алайкум, братано. Ва шумо як чӣ хоҳиш дорем, ки дар ин рӯзи ҷумъаи саид ба бачаҳои ғариб чӣ гуфтанӣ? Ва алайкум барсалом, бародари азиз. Ба бародарони ғариб ва хоҳарон, апо гуфтаниам, ки рӯзи саиди ҷумъа ба шумо муборак. Аз шумо тани саҳат, умри дароз ҳамеша хоҳонам. Ҳамеша сарбаланд, хонаобод бошем, бародарон, хоҳарон, апо. Бародар, ягон гуфтанӣ ҳастем? Ма ба ҳамаи ғариббачаҳо гуфтанем, ки худованд нигаҳбонтон бошад ва рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Раҳмат, салом. Зинда бошед. Ин рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи мо муборак бошад.